ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саудотеҷе ва мухлисои бачаи ачкидор. Бардуи азиз, апашкоа макаса созен, тинҷен саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Ина имрӯз ман барои шуморо як видеои нав тайёр кардагиам. Имрӯз ана 14 августи соли 2025 1,000 рубли урусӣ баробар ба 116 сомонӣ. Дар имрӯза видео бардуи азиз мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардагиам ва як хонаи дига ҳам аст дар Россия. Бардуи азиз, то охири видеоро тамошо кунед. ва бардуи азиз, форатон ки мисол видеои нави ма телефони шумо дабрава дар канал подписатсия кунед ва ягон кас реклама дошта боша, мошин, замин, хона, квартира, ҳамин рақамҳои дистем бардуи азиз, танҳо дар WhatsApp чизе ки доред модароӣ кунед, мо дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаш мекунем. Мерем ака. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Лабай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدیم. این رقم تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش می اومده. бардуи азиз, мегзарем ба 1 миллиони имрӯза. Бо диққат гӯш кунед, як мошина гап мезанем, баъд хона ва квартирада мегзарем. Бардуи азиз, Toyota Camry D SK Америкаи тоза. Toyota Camry D SK Америкаи тозаш будай. соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин, объем мотораш 2.4, коробкаш автомат. балонош бардуи азиз 80% мега, хадавоиш беҳтарин ҳолатда будай, хадавоиш зури бадай. ҳуҷҷатош будшидагия, утилизатсия дорад. зуни азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи 5, нархи мошина 110 000 сомонӣ мега. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. ба пули тоҷикӣ 110 000 сомонӣ. ва бардуи азиз, соҳиби мошин гуфтагия ки али шаҳр мешавад ба хона дар шаҳри Душанбе ё ноҳияи 15. чӣ хеле гуфтем нархи мошин 110 000 сомон, камтар муомила мешавад. ва бардуи азиз, али шаҳр мешидай ба хона дар шаҳри Душанбе ё ноҳияи 15. номерои телефонаш аст, номерои Россияша WhatsApp дора. бардуи азиз, ана занг бизанед, маълумоти бештара бигирен. 110 000 сомон. ва бардуи азиз, чӣ хеле гуфтем али шаҳр мешавад ба хона дар шаҳри Душанбе ё ноҳияи 15. бардуи азиза, мегзарем ба 2 миллиони имрӯза. бо диққат гӯш кунед, як хонаи Алишира гап мезанем. фурӯшӣ нест бардуи азиз, фақат Алишияй, як бародар ана худаш дар Россия будай, гуфт ака суратошо надорам, хел бесурат рекламаш кард, гуфтам гап нест. бардуи азиз, хонаи ана Алишӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, павороти Ленинград. 7 сотиқ замин, 3 дар хона кардагия. бардуи азиз, фақат Алишӣ ба квартира зуни азиз, ов сует ана дора, ремонтш миёна будай мега, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора, гирди хона маҳкам кардагӣ, мактаб, духтурхона, магазин, масҷид наздикай. раи калонам бардуи азиз наздик будай. ана фақат Алишӣ ба квартира дар ноҳияи Рӯдакӣ. мақсад ки ҳамин ноҳияи Рӯдакида ягон квартира боша мега, алиш мекунам. номерои телефонаш ҳаст бардуи азиз. мақсад ана и хонаи заминияй, касе ки квартира дорад ин ноҳияи Рӯдакӣ алиш мекуна. марҳамат, занг бизанед. бачаёча, лайкора фаромӯш накунед. касе дар канали мо меҳмонед, подписатсия кунед, видеои нави ма шумода мерава ба. бардуи азиз, аппарати фурӯшӣ барои лойблок, размераш 15 баси, 18 баси ва любой хел размера дора. сӯзишвориш саралкай бардуи азиз, свет қатиам кор мекуна. ана состояниш меган нав пачка. зуни азиз, состояниш нав пачка. и аппарат ҳам мегиред зуни азиз, дига хита ғам наметӣ. хулоса қарор дорад дар шаҳри Левакан. нархи ҳамин аппарати фурӯшӣ бардуи азиз 37 000 сомонӣ будай. аппарати фурӯшӣ барои лойблок.
любой хел размера дорад. суни азиз, маълумоти бештара дар рӯи экран нависагиам 37 000 сомонӣ нархшай дар шаҳри Левакан қарор дорад. бардруи азиз, апашко тамошо кардесен, не зинда бошен. барои дастгирии мо як дона лайки бепала божиқен. суни азиз, видео паҳн шава, ягон бародари бехона соҳиби хона шава, бисёр кори хуб мешавад. бардруи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар Россия, Тулузкий област, город Алитсина нависагиай. город Алитсина ай Москва 120 километр дурай. 17.5 сотиқ замин, як дархона, як кухни дорад. суни азиз, нархи хонае ки тамошо кардесен 550 000 рубл ай. 550 000 рубл ба суми сомонӣ 65 000 сомонӣ мешидай. марҳамат суни азиз, на соҳибхона гап задага бо диққат гӯш кунед. 65 000 сомонӣ, 550 000 рубли русӣ. Вот смотри, вот так. Там речки есть. Это дом. Яблоко тоже, по-моему, мой. Вот так дом. Просто трава так сильно выросла. Да, короче, залез, вот это краби сожрут. Один раз покосишь и все. Нормально. Земля есть 17,5 суток. Вот так еще разок отправишь, это ладно. канали саудотеҷе навора давом метавад. бардруи азиз, мегзарем ба як мошинчаи арзон. мошинои экономичниам. бардруи азиз, мумкин бисёрат бидонед, мумкин бисёрат ҳай кардагиен. Chevrolet Spark суни азиз, соли мошин 2016, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 дора. Объем мотораш 1.3 бардруи азиз, коробкаш автомат. балонош навай мега, хадавоиш зурай, ҳуҷҷатош 1 сола, мошинча гарини камрасхода. бардруи азиз, ана дискачҳои фасон задагӣ, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекунад. бардруи азиз, бисёр бензин қатъӣ мегаштай. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нархеш 57 000 сомонӣ. яккада срочни пул дар кор будай. марҳамат, занг бизанед. бисёри бардро апашко гуфта буданд ки ягон хонаи арзонаи шаҳри Бохтар бимонед, яъне ки қирған, бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, колхози ана Максим Горки, Крупский гуфтагиай. 8 сотиқ замин, 3 дархона кардагӣ. соҳиби хона маълумот додааст ки срочна бо нархи дастрас, срочна фурӯшӣ 8 сотиқ замин, 3 дархона кардагӣ барои зиндагӣ кардан тайёра. ҳуҷҷатош 100% суни азиз, ай вокзал 6 километр дур будай. колхози Максим Горки, участкаи Крупский. мисол барои одамое ки намефаҳманд адреса мега, занг бизанед, ҳамаша ба телефон мефаҳмонам. нархи хона 230 000 сомон. харидори аниқ занг бизанед, бо камтар арзон мешавад. бардруи азиз, апашко аз киҷое ки хона ё квартира намондесам, дар комментария ҳамин видео бинависед. ман дар видеои оянда насиб иншолло арзоноша барои шуморо реклама мекунам. ва бардруи азиз, хонаам дар кор набошад, дар комментария нависед ки беҳтарин видео акай саудотеҷе. бо мо комментарияи шуморо мебинем, хирсанд мешавем. бардруи азиз, квартира фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. духонага квартира дар 4 метраш қарор дорад, 42 квадратай. ремонт дорад суни азиз, нархеш 285 000 сомонӣ будай. касе харидор бошем бардруи азиз, номрои телефонаш ҳастай. числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақтар боша, занг бизанед. ана дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи ана табибон да будай. марҳамат, занг бизанед харидоро. бардруи азиз, мегзарем ба 8 элони имрӯза. бо диққат гӯш кунед, як квартираи арзони дига аз шаҳри Бохтар гап мезанем. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, 14 микрорайонда. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 37 метри квадратӣ, доми новостройка, квартира ремонти нав кардагӣ будиянд. соҳиби хона маълумот додааст ки ана квартира дар шаҳри Бохтар мега, мисол ҳамаи шароитош хуб будаyd суни азиз, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ, ягон чи расход намекунед суни азиз. нархи квартирае ки тамошо кардесен 310 000 сомонӣ. 310 000 сомон бардруи азиз, квартира дар шаҳри Бохтар, 14 микрорайонда. харидори аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақтар боша, занг бизанед. хай бардруи азиз, апашкои ба навори ана
мисол ҳамаи чӣ будагда даи навор мисол аппарати барои лои блок буд, мошини фурӯшӣ буд, хонаҳои заминияи Тоҷикистон, хонаҳои фурӯши Ай Россия, квартираҳои аз онак морӯӣ кардам. Бардуи азиз, ҳамаша барои шуморо якта ба якта гап задем. Бардуи азиз, шумо барои меҳнатҳои моро қадр кунен, як дона лайки бепала бижиқен, битонен ҳамин видеоро падилица кунен, группҳои WhatsApp да мисол история имода, история WhatsApp да ҳама ҷода падилица кунен. Бардуи азиз, ягон одаме ки мисол хона кофтеса боша ҳамин канали мо бихара, иншоалло бо як дастгирӣ мешавада. Бардуи азиз, лайка бичиқен, касе меҳмонем подписатсия кунен ва дар комментария баҳои панҷа бинависен. Ва бардуи азиз, дар охири видеоя дударак меонем, шароитотон боша, имконият боша, ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунен. Хай бардуи азиз, дар ҳамин видео ҳамаша гап задагим ки дударак чӣ кор кардагиай. Бо диққат гӯш кунед. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданаш да соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. Дига илоҷиш нашида, дидан ки мисол почааш сиёҳ шида, почааш ай зону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. Падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳамин додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.